сарбони тими миллии кишвар ва дастаи истиқлоли шаҳри душанбе Алишер Ҷалилов корномаи варзишашро дар бошгоҳи АГМК Ӯзбекистон идома хоҳад дод. Алишер дар ҳайати Истиқлол соли қабл қаҳрамони Тоҷикистон гардида буд ва дар Лигаи қаҳрамонҳо баромади шоён анҷом дода то ба марҳилаи ҳашакниҳоӣ баромад. Алишер бо бошгоҳи ӯзбекистонӣ шартномаи 2 сола ба имзо расонидааст. Алишер Ҷалилов мавсими гузашта беҳтарин бозигари сол дар Тоҷикистон эълон гардид. Чанд ҳафта қабл ҳимоятгари марказии бошгоҳи Истиқлол Андрей Мишника низ бо ҳамин даста шартнома ба имзо расонида буд. аз дастаи Истиқлол рафтани беҳтарин бозигаронаш ҳаводорони ин бошгоҳро хеле нигарон намудааст, чунки бошгоҳ мавсими ҷорӣ дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё бозӣ хоҳад кард. ҳамин тавр хабарнигорон бо маркази матбуоти бошгоҳ ҳамсӯҳбат гардиданд. Рустам Ҳакимов намояндаи бошгоҳ гуфт, тибқи тақвими тасдиқшуда Истиқлол омодагиро ба мавсими нав аз 20 январ оғоз мекунад. ду давраи омодагиамонро дар Душанбе ва баъдан бошгоҳ ҷамъомади таълимию тамриниро дар хориҷа идома хоҳад дод. ҳадафҳо дар мавсими нав бетағйир мондаанд. ғалаба дар ҳам мусобиқаҳои дохилӣ, ҳунарнамоии арзанда дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё. Бозори трансферӣ хеле фаъол аст ва рӯзҳои наздик шоҳиди якчанд трансферҳо хоҳем гашт. пурқувваткунии ҳайат хеле ҷиддӣ хоҳад буд. хабарҳое низ паҳн шуданд, ки дарвозабони асосии бошгоҳи Истиқлол Рустам Ятимов низ дастаро тарк хоҳад кард. дар мавсими гузашта Рустам дар ҳайати бошгоҳи пойтахт 7 бозӣ гузаронд ва баъд аз он ҷароҳат бардошт ва натавонист дастаро кӯмак кунад. ҳунарнамоиҳои зебои Рустам дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё тавонист бошгоҳҳои бузурги Осиёро ба самти худ ҷалб намояд. ба иттилои расонаҳо Рустам бо бошгоҳи Пахтакори Ӯзбекистон шартнома хоҳад баст. Рустам аз соли 2019 дар ҳайати тими мунтахаб низ бозӣ мекунад.